салом тамошобинони азиз, рӯзи ҳамагитон ба хайру шодӣ бошад. Умедвор ҳастам, ки ҳамаи шумо хубу тансиҳат ҳастен. Хуш омадед ҳама каса ба канали мо. Чӣ хеле ки мебинен, видеои имрӯзара сар кардем аз берунброӣ. Иҷа боша мо кати Мансурчик тарафҳои Home Plus рафтестем. Дадаш занг задан, гуфтан ки шумо биёен метрокати ҳамун пеши магазин гипермаркета вомехӯрем. Ҷои коршон ҳамун тарафтай, барои мевай кас хона наомадан моро гуфтанд, ки шумо биёед. Хулас дӯстони азиз, чӣ меган, Home Plus магазини калон беҳад гипермаркети калонай, хӯрока, либоса, ҳамаи чи ҳастай. Мо асосан бигем уҷа харид намерем, уҷа чӣ мерем, як ресторан бо номи Ashley, агар ки донен хай, ба фикрам бисёр ҷода ҳастай, мумкин Россиядам боша, айниқша намедонам, не ки ба фикрам ҳастай. Хулас рӯзи биромадем, рафта кати Мансурчик намхе прогулка карда, майда рафтестем. Ҳаворам беҳад хушрӯ, салқинак. Соат боша мода 6 бегар, шавҳарам боша содои 7 ай кор мебураен уже. То мо мерасем, ки вай касамай кор мебураену пеши Home Plus да мора ждат мекунанд. Ҳале дӯстони азиз, иҷа боша ҳозир мо лифт гофтестем. Лифт камтараку дуртаракай, коляска кати белифт намешав омада, лесенсои метро беҳад дарозае, барои ми ҳозир лифт кати мефурем. То охири влог бо мо бошед дӯстони азиз. Ҳатман ки ман мерам уҷада бо ҳамаи чизҳоша шумода нишон метиҳам, либоса, хӯрока, ҳамаи чизша нишон метиҳам. То охири влог бо мо бошед, тамошо кунед. намхе тамошобини азиз, лифта шидем. ана лифтша бинен намхеле дарунош. Иҷа боша антисептик мондагиай. Мансур беҳад лифта ганда мебинад, дилиш танг мешава. Метрора кубо тамоман вообще маҳкум нестайша. Ҳозир ма ба автобус ёки такси рафтанӣ будам, ки не ки автобусу таксида коляска мумкин нестай, баъд бе коляска будан Мансура кинай, барои ми метро кати рафтам. Аслан бигем ма чия метрора дӯст медорам, чием автобусу, таксиву дигар чизҳо, барое ки метрода мисол коляскара ҳай мекунӣ мешинӣ, вай автобус хай вообще мумкин нестай, такси боша бояд бардорӣ. Иҷа боша дӯстони азиз, билетмона гирифтем, ҳозир ана метрора ждат кардестем. Инами камтарак пас 5 минут пас бояд биёя. Умедворам, ки Мансур ғам наметиҳа. Оқаям дур нест, хай инами 4 стансия ёки 3 стансия. Оқаям дур нест. анамхе Мансурчик хапакак истодаи ҳозирашта. Мо боша на 2 стансия гузаштем, 2 стансия дига мондагӣ. Намхе камтараки дига хап куна насиб мерасем. Баъзе вақт ҳам хел метрода ғам метиҳа, ки мо нарасидаам ҷомон, ай метро мефуроем, камтар хап медронамша, бо ай сар метрода мешинем. Намхели метрора Мансурчик ганда мебинад.
Gabto wyszedł na pewno. 나 보면 뭐야? тамошобинони азиз, хулас мо ина омадем расидем. Анами ҷое ки дидестен, анами ҷа ҷои Эшлей буд, не ки айҷа бардоштиян, ҷошта бошад дигар чӣ сохтиян, дигар ресторан сохтиян. Ана иҷада боша хӯрокҳои корейский ва ҳамхел чизо ҳаста ки хуб дора, барои ми мо иҷозӣ намедироем. Ана Эшлей боша ягон чизи гӯем вай надошт, гӯшти хук надошт, ҳамаш мусулмонӣ, мисол чизое ки худ мо постоянно истифода мебарем. Анам хеле буд меваги, хӯрока, ана боз чӣ буд, ширинӣ, ана ҳамаи чӣ буд. Мери кадомиша ки мехоҳӣ, ам хеле мисол вақт 2 соат вақт чизе ки мехоҳӣ мехарӣ. Анам хеле ҷо буд, не ки на бардоштиянша мутаассифона гӯем. Ҳеҷ кам невози иншоллоҳ ма дика ҷоша шумода нишон метиҳам. Иҷа боша Мансур чӣ ки намхел мошинчаву намхел чизо ёфта, иҷа бозӣ кардистай, дига чӣ намекуна, ҳеҷ ҷо намерава, намхел шитагиай. Vamos atrás do Brasil. Antes de sair. بمزه؟ شو خذ وقت وصلي. لا بنام. тамошобинони азиз, иҷа боша мо ужин кардем, бромадем ва ман хостам камтар чизоям ин магазина шумода нишон диҳам. Ана ишо бара бинед чӣ хушрӯ будааст. Ду расветка доштааст, свети хокистаранг бо инаҷа сиёҳ, на сиёҳшам хушрӯ. Короткишам ҳастай, короткиш боша бе вай, бе капшонка. Инаҷада плаж, уже чизои тира моҳира буровардиян. Кореяда уже бигем салқини хестагиай, ҳаво салқинак шидагӣ, не ки оли чизода пӯшиданда барвақтай. Ана ай магазин мо ҳечи намегирем, чӣ хеле ки гуфтем ҳеҷ чизе намегирам. Вай я бора насиб ай центр мерем, уҷода вибор бисёр тарак, магазинам бисёр, ай онҷа мегирем. Ҳозир боша камтар шумодаам чизора фақат нишон метиҳемо. Тамом. Иҷа хӯрокаам ҳастай, боло 2 меташ хӯрока, косметика, боз чӣ ҳастай, бозича барои кӯдако, ана ҳамаи чӣ ҳастай, бият калонай. Ана чӣ хеле ки мебинед иҷада боз чӣ гӯшборча ва браслет, ана соатам ҳастай. Ана гӯшборчае ки майда.
Nasıl? Jak pilsieli? İyi, güzel. Nasıl kasım bir green ta? Kasım bir green çok şur. Mantıklı ne şey? Aslında nasıl bir khas kod hali khas. Ne şey diyor? Hı? O zaman neyse tamam. Hadi. Ne var?